дар шабакаҳои интернетӣ мо баъзе вақт мебинем ин аз давлатҳои Европа бисёр ҳамон насиҳатиҳо аз онҷо вай ҳамин воситаи интернет кати як бо чи передачи дидгоҳ доранд ҳамин хел дидгоҳ передача доранд ва ҳамон доим ҳукумати Тоҷикистон ин кор намекунад, вай кор намекунад, лекин ин кораш хато. Аз онҷа як бесавода мерад, аз онҷа ҳа ту Тоҷикистон ин хел карди, Тоҷикистон ин хел карди. Не, ин лозим нест. Ин амалу кирдори ҳамон насиҳатиҳое ки аз хориҷ истода гап мезананд, мисли як муше ки дар хона рӯз шуда гап мезанад. Охир бурод баровари ин мардум мо ҳаминҷа истодем шаб рӯз кор. Ман ҳамчун сокини деҳаи Ворух ба он насиҳатиҳо муроҷиат мекунам ки дар ҳамон ҷое ки бошад ҳамонҷо чарида гаштан гиред.